Ассалому алайкум дӯстони азиз, касе ки дар шаҳри Москва ҳуҷҷатҳош буд шуда мехоҳад граница пересекать кунад, аммо намедонад ки ба кадом ширкат занг бизанед. Ман ба шумо як ширкати беҳтарина тавсия метавам, ки ин бародарои тоҷик тӯли чанд сол мешавад, ки бо мардум кор ва фаъолият кардастанд. Ширкати ТЖК Транс иншаалло ба хости Аллоҳ шуморо соқ саломат бурда меорад. Ва ногуфта намонед, ки кадомеро ки ҳуҷҷатҳош пеш буд шуда, яъне ки просрочка бисёр дорад, иншаалло шуморо ҳамин бародаро соқ саломат бурда бе ягон проблема меоранд. Ба ин ҳамин рақамҳо занг занед. Ҳоҷи Маъруф айноми Кучкарбетмен салом бигӯед. Соқ саломат рафтед, соқ саломат биёед, зинда бошед. Салом алайкум дӯстони азиз, бародарои меҳрубон. Ин ҳаминҷа, короче, якта чӣ дорем, дидем, ина насиб боша ош кардастем хати бародарои Ӯзбекистон. Насиб боша ош пухтак ҳой-ҳой мекунем, баъд бихезен ҳама каса биёен. Бачаҳои Ӯзбекистон, Tojikiston, зинда боши ака, зинда боши. Osh ko'tarma bosh. Bizda shunaqa gap borda, osh ko'tarma bosh deydi. Ина равғани зағир ай Тоҷикистон, а? Sigir yoq Tojikistonniki, повар Samarqandniki, guruch Andijonniki. Yo'q, osh osh. Yo'q, video video olaylik, videoga. Alijon ukamiz. Assalomu alaykum. Из Tojikiston. Из Samarqand. Вот. Вот. Салом алайкум дӯстони азиз, ина ошам тайёр шуд, қати бачаҳо шиштагем. Ина повар, ина бачаҳо. Ака Улуғбек. Ош да биёен бачаҳои. Бачаҳои барои чӣ? Желающие там.